Салом алейкум. Алейкум салом. Чӣ хеле, бачаҳо? Шукр, раҳмат, соз, ака. Чо каде кору боро, саломатиё, зиндагиё? Хеле ждать кадиен ден. Силм кади ай зангзанира. Хайна бало када батлтона ташкил мекунем, насиб када буша. Иншалло. Мақсад 28 апрел батл дорем. Батл версус мешава. Тайёриётона сахт бинен. На рӯпарӯ якдигарӣ читаген, ягон гап дошта бошен, ягон гап дошта бошен, ҳозир биген якдигарида. Шумо ҳозир якдигарида гап надошта бошен, дар батл чӣ мегӯед? Не, мақсад ҳамин амихкинӣ омадем, мебурем имрӯз, қагап мегем, қагап мегӯям, 100 сима мегирем. Ту мухлиси батлое ки эмик батлкунӣ ки бисёртар маъқул айта? Мада ман бисёр батлои акай Шинамса тамошо мекунем ба Искандар Кула, Искандар Акула. Яъне Стёпа и Шнапс. Энден ту чӣ? Ман респро навигем си. Аки, значит, амун рӯз нави кати Шнапс батл дора и амхали хитонам хе қабул кардӣ, на? Типа ид мухлиси, шогирди яи шогирди и ё ки натури да ҳаёт амун хела? Ман чисто фанати ном акай навигем си. Ки шогирд оли мара чи. Гап нест, саломат бошем. Як бори дигар раҳмат барои омадагитон ба офиси майдони батл. Ягон гуфтаниҳо барои подписчикои мо, барои мухлисои батл, барои одамое ки ҳамун рӯз мебиёянд, чӣ ожидать кунанд ай ҳар дити? Батли зура, подписчико бисёр шаванд, хеле хурсанд мешавем, бо батл мешавад. Раҳмат барои дастгиришон, подписаться мекунанд канали худодака. Ҳамин рӯзи батл биём, батли хали ба маъне хали чётко Ду мешавам. О, насиб када бошад, ду раунд меша. Ду раунд бишава агар, ман ду мошин да ду та пули миллион меёрам. Гап нест. Диди, а и уже прямое заявление энден. Чӣ фикр дорӣ, мебурӣ? Ма? Ма о. Боварӣ дорӣ ки мебурӣ? Нами 100%. Энден ту чӣ? Ман ай тақдир чиза ин тақдир нишон. Яку ай тақдир. Пешакӣ гуфта намешавад, ка чира мақсад дошт, ман мегӯм ки не, ман мебурам, пага ки мебурам, бой метиҳам. Барои ҳам қад вақт нишон медиҳам. Якум батл боша хай. Значит, ту аниқ мебурӣ? Якум батл. Хай, бачаҳо, ҳар ду дар бурдборӣ. 28 апрел ҳар дутон ажда дорем. Касе мехоҳад ба ҳамин батли ҳамин бачаҳоро биёя бина, биёя, марҳамат, рӯзи 28 апрел Прайд ай наздикӣ тамошо кунем бачаакура. Бачаҳо, ай сабабе ки канали мо ҳоли уқа реклама ҳисоб шидаги нест, подписчикош камтара, илоҷиш боша, дар инстаграмотон, вайберода, ҳамин мақсад чӣ хеле метонен, хитонам хитона реклама кунен, чтоб агар ҳамун дар ҷои ягон мухлис дошта бошен, биёяд. Мо чени ҳамун подписчикомон реклама карда метонем, халос. Боқи сарбаланду хонаобод бошед. Касе ҳамин видеоро нигоҳ дора, ба хотири дастгирии ҳамахе бачаҳои навсаркардастагӣ, ба хотире ки мухлиси батл бошию бихоҳӣ батл тамошо кӣ, ссылкаи дар таги ҳами поёни ҳами видео будагӣ, дар комментария закрепить кардагӣ, бидроем, бачаҳакҳо, ягон тамошо кунен ҳамунҷо ягон чира, бо бироен, бозӣ мекунен, намекунен, кори хитона. Хай, касе завқи ҳамхали бозиҳо дора, бозӣ куна, касе надора, просто ай шумо ҳамун қад дастгирие ки ҳамун ссылкада бидроен, бироен, бидроен, бироен. О, ай тағои хебе. Майли, бачаҳо, саломат бошед.